дуруд бар шумо дӯстон бародарони азиз. дар бораи масҷиди Сафонова ва дар бораи ҳодисаҳое ки имрӯз ҳамин гапу чапе ки имрӯз дар дараи интернет ва хаб кардани ман ҳамин қад сабаб дошт бародарои азиз ки ман нахостум дар байни мардуми мусулмон фитна қалта ва нахостум ки кори масҷид хафо монад. ин як сабаб. ва дуюм сабабаш гапу коре ки дар ҳамон масҷид амрӯзи мо рафтагӣ шуду гузашт, ин ҳамаш байни мо да амонат гуфта мондагӣ буданд, вале ҳамин амоната хучон кушодан. ана раст ки амоната хучон кушодан, мо ака ҳодисара поли нақл мекунем барое ки иҷа ҳама гуноҳро дар сари моро напартоянд. морам бояд худмона ҳимоя кунем, гуфтиу гапу бояд ҳақиқата гап занем. хулоса сар мекунем аз рӯзе ки ман Москва омадам. ман дар Питер будам, дар пахши мустақим. ин ҷоне ки зинокор, ин одам зинокор ай боварш накунед, дар бораи ин отдельно видео мекунам. ҳамин одам дар пахши мустақим бобоҷону Абдулваҳоб медроя, ман набудам он вақт, медроя дар ҳамонҷа картаи хича мемона, и бохтарӣ мебро мега ки чӣ ба ин зинокора шумо раҳ додем. мо бародарои азиз зинокорӣ ҳамин инсона қабидагӣ будем. пешакӣ лишна ман ҳамин гапа гуфтагим ки бобоҷона бо ҳамин гапа гуфтагим ки ҳамин одама даф кунай гирду банод. одам ин зинокор ай наҳсиш мерасад, ҳамин шахси зинокор наҳсиш мерасад, дафш кӯ намуненш дар корои хайр даст занад, то рӯзе хича ислоҳ накунав тавба накуна, намуненш территорияи зуборо биёед дафш кунен. ҳамин гапа ман ба сини бобоҷон гуфтагим, вале бо ҳамун рӯз дар эфир медро карташа мемона, хулоса бохтарӣ медро мега чӣ ба ту картаи намонди, гапошон мегреза. баъди ҳамин ман занг задам ҳамроҳи бародарое ки дар Москва буданд ва бобоҷонам дар оҷа буд, суҳбат кардем. пеш аид буд бародарои азиз, рӯзи панҷум буд, шави 5 июн буд ва бо даъвати бародармон бобоҷон 88 ман аз Питер хестам Москва омадам. акаи бобоҷон гуфт ки хезем биёем, гуфт Москва мерем мешинем ида да ҳамиҷа мегзаронем, мерем мебинем масҷида аз наздик, я наворӣ дига мекунем дар бораи масҷид, шитоби пул ҷамъ шава, ҳадатар кори масҷида буд кунем. мо гуфтем харашо, хестем ай Москва, ман аз Питер омадам Москва омадем, дар Москва дар як чойхона шиштем, бохтарӣ омад уҷада ва баъд аз вай бохтарӣ дар як навораш гуфтагия ки ман омадам дар уҷа гапу чапи масҷид рафтиса буд. не бохтарӣ бародар, ту омадагида дар уҷа гапу чап дар бораи ҷони як навор кардаги буд. бобоҷон гуфт ки ман ҳама сирта медонам, дар ҳамин бора рафта буд. чӣ сири ина медониста боша, можид ҳаромхӯриша дидагия, можид ягон бародаро байни хичон ҳамин хел суҳбат доштанд ки чӣ мехели кариста боша, и бача чӣ шогирдаш буд, охи чӣ гапи ина медониста, ҳамин хели гап раста буд. ва акаи ки бохтарӣ омад дар уҷа шиштан, дар бораи пули масҷид ки ҷо шидаи гуфта ҳамин хел саволот буд байни хичон қати бобоҷон. гапошон баланд рафт ҳамин хел гашт бохтарӣ. ва дар ҳамин ҷа бародарои азиз гапошон камтар чӣ шуд, хай бохтарӣ гашт гуфт ки 7-8 миллион дар як моҳ пеш гуфта будӣ, бо дар ин видеоот 7-8 миллион гуфтаси, 7-8 миллион зиёд намеша, кам намеша. ва бобоҷон гашт гуфт ки барои боварӣ ҳосил кардани хитт, барои боварӣ ҳосил кардани хитон, гуфт биё хезе рафтем ин масҷид отчёту учёт кунен, гуфт ҳисоб китоб кунен, бовар кунен да мақсад. ман имина ман гуфтам ки басай бародаро кушен гапа да ҳамиҷа мо ҳама нигоҳ доран, ай бай хестем намози бомдода хондем бародарои азиз, раҳкӣ кардем тарафи масҷид, рафтем масҷид. вақте дохили масҷид гаштем, кори масҷида ман дидам, ман ҳамчун як инсони сохтумончӣ, строител, як ҳаё дастройка аз солҳои гуфтиу гапо то ҳозира дастройка, ман рафтам кори масҷида дидам ва аз нуқтаи назари ман кори масҷид мана талабот ма қонеъ накард. ба чӣ хотире ки дар уҷа кор ба сифати боло набуд. ва мо шиштем бародар, аввал дидем, ҳамаша тамошо кардем ва баъд аз он омадем шиштему отчёту учёт, ҳамо ки устои масҷид дафтароша гирифт овард, ана баъд занг зад буғалтерша, чеку пеку дафтар пафтаро ҳама чишона гирифтан оваран, накладноёшона ҳамаша оваран ва мо шурӯъ кардем ҳисобу китоба. бародарои азиз, навори ҳисобу китоби мо дар дасти бобоҷон ва дар дасти яке аз бародарои худмон ҳастай бародарои азиз. агар ки лозим боша ба ё хичон мегузоранд. шиштем ҳисобу китоб каранда, бовар мекунем бародарои азиз, то як